салом бонувони азизу меҳрубон, умедворам ки хубу тансиҳат ҳастед. имрӯз ба шумо компанияи атомиро пешкаш мекунам. маҳсулотҳои босифат ва беҳтарин дора. дар ин компания дар як сол 2-3 маротиба заказ мекунем. ин компания ҳами қашхуб буда ки балҳое ки ҷамъ мекунем тамоман намесӯзад. балҳое ки шумо ҷамъ шидан гирифт ҳами қамауштон зиёд мешавад. дӯстони азиз, дар ин компания атомӣ шарт нест ки 5-6 ҳазор да заказ кунем. дӯстони азиз, 1500 ё 2000 да заказ мекунем ки балотон пур мешидаем. якум маоши шумо аз 1300 рубл сар мешавад. компанияи атомӣ сертификати ҳалол дорад. дӯстони азиз, бе ташвиш заказ кунем. маҳсулотҳои Корея, яъне компанияи атомӣ дар якум ҷо меистад. духтарои азиз, инро ҳамаи мо медонем. беҳтарин ширкат аст. касоне ки кор карданиен, дӯстони азиз, ба манижаҷон занг занед. манижаҷон ҳамаи корҳоро бо нозикиҳояш шумода мефаҳмонад ва ёрдам мекунад. касоне ки кор карданиен, духтарои азиз, ба ҳамин рақамҳои рӯи экран занг бизанед. манижаҷон ҳамаи корро бо тамоми нозикиҳояш ба шумо мефаҳмонад. ҳамин қашхуб аст ки аз хона берун намебароен, бо тариқи интернет кор мекунем. дӯстони азиз, дар назди фарзандони худ ва мисол 2-3 соат дар интернет мешинен, кор мекунен ва маоши хубро ба даст меорен. умедворам ки ин кор ба шумо писанд меояд. бонувони азиз, марҳамат кунед, дер намонед. духтарои азиз, ин барфора бинен чӣ хел хушрӯ. ина маршруткада успед накардам. хай нобтуш меистам ози бобиёя мерам. мара больница ҷавоб додан, гуфтан ки ту грипп шидаӣ. ба ҷое ки лечение кунан, ҷавоб додан, гуфтан бира хонатон да лечение кун. ба ман гуфтам ки чихе ман ҳаминҷа соз омадам, касал бо ман роӣ мекунен, ягон лечение намекунен. не хонатон ра як та спрей нависонда додан ва я гирифтуму ягон чи ёрдам накардаистай. бо инаи сумкара бинем чихе ваз бина мира ҳучи када рафтаистам. дута автобус кати мерам, бо ай маршрутка мефуром, хеле раҳ мегардам. хай мерам оста оста. ҳаво беҳад нағз берунда. расти мороженик намехӯрдам, касал намешидаму. хаям хе. даиҷа мехоҳам ба чанд комментарияҳо ман ҷавоб гардонам. духтарои азиз, бисёр духтар омада савол доданд, хонара чанд сумда гирифтем. ана мо хонара 3 миллиону 700 гирифтем. ана айҷа бо 524 000 минус мекунем. барои қимат капитал доштам, ҳавай перве взнос шидак. мада бовар кунем беҳад риэлторои хуб вохӯрдан. ана 78 000 риэлтор гирифтак. тамом дига ягон чӣ нагирифта. ҳамин ҳаққи коршон 2% буда. мисол 3 миллиону 700 боша, 78 000 сум гирифтам. як моҳда 33 000 ман пул месупорам моҳонаш. ҳоли насиб боша ниника таваллуд кардам. худо хоҳад иншааллоҳ бо 450 000 пагашение доштай ва бо мара гуфтан ки я адрес метем, Калуга мерай. Калугада документ орӣ мекардам. 1 миллиону 200 бо ана пагашат мекардям. ба ана мала имущества тоғрӣ мекунанд дар Калуга. баам хе бо 1 миллиону 200 пагашат мекардям. ёрдам мешидай. ози камтар кором сабуктар шавад, насиб боша баъд аз соли нав мерам. ҳамира дар Калуга тоғрӣ мекунам. 1 миллиону 200 ҳар чай. баъд мондагиша худмон маҳкам мекунем. ина даиҷа боша ман ба сари ганҷинаҷона рафтаистам. омадам я 20 минут дар хона дроз кашидама, ба сари духтар ман рафтаистам. ҳами қараҳо безеб. ира бинед чӣ хел хушрӯ.
оли ганҷина намедона ки ба сар шама омадаистам. фикр дора бобош мерава. дадам мега биё ман бурам, негуфтам худам мерам. миём ба хайқа дроз мекашам, хуб мекунам. дар дуруни хонаям маскакачи гаштаистам ки гудакома заразид накунам. иҷаш бо рӯзи дигаҳай дӯстони азиз. дар иҷа боша ману шавҳарам қолинбинӣ рафтаистем. қолин мегирем насиб боша ва диван диданмон дар корай. духтаро мара гуфтан кор накун, дам биги, ай ки ҷо дам мегирӣ. ҳар рӯз кӯча да ду-се бори кӯча рафтаистем мо. қачи раис қолинхарӣ омадем. инаи қолина мегирем барои залмонава. ина баъд дуюмгиша барои спални дадамшон мегирем. хайбо барои калидор гирифтему. баъд барои туалет ванна. ина ира барои калидора гирифтам. метрш аётам пурмавзаи шавҳарам пурсам. 2000 шидамин 2 метрш. метр и 1600 буда 1 метрш. чиқа қолинои хушрӯ. хай рости уқа ҳавас надорам барои хушрӯ харидам. барое ки мо ипотекара маҳкам кунем. ана дигари хонамона фурӯхта ай тоҷикистон мегирем. хай ба ҳамаи ҳавасома даъватан мекунам. иҷада уқа ҳавас надорам. баъд барои туалет инаи хеле гирифтам. ва фикрам мумкин расветкаш камтар дига бошад. 1500 будай туалет ванада. ина ҳами дивана харидем. ина ҳамира барои бобошкати муҳаммада. диван 5900, матрасаш 15450. чиқа мебилои хушрӯ. ай шаҳр наёфтем, бо ай худи ҳами зиндагӣ мекардагимон. ина иш шавҳарам махқул шид. гуфтам дар кор нест. рафтем ай тоҷикистон фасонуша мехарем барои хонаи худмона. диванам беҳад хушрӯ. 7550 фақат кроваташ. матрасаш 24100. ай матраста ай диванда матрасо қиматай. устолош беҳад қимат. 13000. 13500. кушуда мешда боша. ҳаме барф бурдаистай. ман ба и саҳарӣ чӣ омадам. ира бинед випискама надода будам ку ба сари випискама омадам. имрӯз рӯзи якшанбе. ҳам хеб барф бурдаистай. бовар кунед ай ҳамон деревня имрӯз омадам. то зонума барф. то зонура ба зур омадам. ҳолиам мазам нест. кучидем омадем озӣ мерам уборка. иқа хоб мекунам мехезама. баъд уборка. деҷа боша ман ба сари ганҷинара омадам. ира бинед марғовиҳо ҳобӯзӣ доранд дар дуруни об. мегум иҳу хунук намехӯрда боша. ганҷинара дар ҳамиҷа нигоҳ кунам ки духтарам гуфт пеши мурғовиҳо да мара нигоҳ кун, ман худам миём. гуфтум майли. ҷои ману встречаи ганҷинаҷон ҳамиҷа буда. якун ганҷина мега пеши мурғовиҳо да мара нигоҳ кун. ман ҳозир насиб бошад духтарма мегирама. терапевт медирам. ана якта печат мезанава. ба насиб боша хона мерем. яташ айтаи мос буромадеисте. дар иҷа боша ману дадам муҳаммадҷон
ана Жуков рафтаистем, да уҷо зимо прописка мемонем. Хидмонамо постоянно ва дадамам видша гирифтак. Ана дадамам мемонем, насиб боша. Нав ҷо ба ҷо шидем, худо ба шукр. Ҳамара дохтам, порядка кардам, хавли бо навор мекунам иншоалло. Деҷа боша мо инфексия даем. Ману гудакома пропискада мондам. 5 рӯз пас мепроявам. Дадама гуфтан ки баъд аз 2 соат запис мекунам гуфтак. Ҳавая нигоҳ карда шидем. Кай мешавад 2 соату. ҷора хушрӯ бедиям. Муҳаммадҷон телефона гирифт, мультик тамошо карда шидай. Кай мерем гуфта шидай. Дадамам постоянно прописка карда истам, насиб боша. Ана прописка мемонем, баъд пенсияда туғрӣ мекунем.